ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бардорои азиз, Аллоҳ нигаҳбон боша ҳамаи шуморо. Хостем ки ба самъи шумо бирасонем охирон сафарҳои умра мондагиай, яъне парвозош аз шаҳри Москва 3 май, 17 май, 20 май. Се та рейси дига мондагиай, ҷоҳои холиам камтаранд. хотиррасон мекунем ки пеш аз ҳаҷи фарзӣ охирон сафарҳои умрае. Касе ки нияти умра дора, шитоб кунен иншааллоҳ. рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунен, ҳамаша мефаҳмонем ки чӣ хел шуморо ҷо кардан дар кор, маблағтона кай споридан дар кор, ҳамаша иншааллоҳ мефаҳмонем. хотиррасон мекунем ки чӣ хеле ки аввали фаъолияти корхона гуфта будем охири моҳ, яъне бигем ҳами 30 апрел як нафара гуфтем интихоб мекунем, ай комментария холисаниллоҳ равон мекунем ба ҳаҷи умра. охири моҳ ҳам наздик шидагиай, иншааллоҳ силкаи видеоеро ки комментарияш интихоб мекунем мемонад дар описанияи видео, метавонем дуроин комментария бинависем. дар комментария чизе бинависем фарқ надорад иншааллоҳ. ва бороеро ки мебинен дар видеои пешинамонам қатъи яке қори гуфта будем ки дар бигем ширкати навбатимон, яъне дар Салоҳ умра гуфта будем ки ҳамин намуди бороро меорем. алҳамдулиллоҳ дар инҷа масажка ҳаст, бигем мошинка, чанд намуд қуръоно ба тарҷума, қуръонои ҳафтранг, духи, дезодорант, ои замзам, ҷойнамоз, якчанд дороҳои гиёҳии дигаи бисёранд, ҳамаша номбар карда намешавад. қисса кӯтоҳ ҳамин қадар гуфта метавонем ки ҳамаи борое ки дар точка яке қори, яъне Шолковскида ёки дар Екатеринбург ёки дар Питер, ҳамаи он бороеро ки медиден метавонен бигем ки Салоҳ умра, адреса мемонад дар охири видео, метавонен биёен ҳаминҷа дастрас кунен ёки рақамҳои рӯи экран метавонен ки заказ кунен. ин либосое ки дама мебинен иншааллоҳ ё ҳам ҳамаш барои фурӯшанд, қатъи ҳами шарфуш, арафатка, дигар чизош ва соати Алҳарамайн овардагием. алҳамдулиллоҳ соатҳои беҳтаринай, 5 вақти намоз будилник мезана, ҳамаша метавонен ки дастрас кунен ё ки дастафкатон кунем. дуогӯ бошен дар ҳаққи мо ки Аллоҳ моро тавфиқ бита. ногуфта намонем ки рейсҳо ай душанбе ҳам ҳаст. алҳамдулиллоҳ ай душанбе ҳамин рӯз 25 як рейсмон мепара, худованд розӣ боша. рейсҳои прямои шидагианд. ай душанбе ба ҷиддара бе пересадка ай душанбе ҳам равон мекунем иншааллоҳ. то фарзира ай душанбе оли рейсҳо мешаванд. худованд розӣ боша, дар хизматем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.